рӯзҳои таътили худро мехоҳед бо самар гузаронед? мехоҳед аз маҳорати шумо дигар ҳамсолонатон огоҳ шаванд? пас шитобед. вазорати маориф ва илми ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҳамкорӣ бо муассисаи давлатии телевизиони Баҳористон ба хотири самаранок истифода намудани вақти таътил, таҳкими мубориза бар зидди бемориҳои сироятӣ, баланд бардоштани маърифати хонандагон вобаста ба гигиенаи шахсӣ ва нишондиҳандаҳои санитарӣ, озмуни телевизионии фосилавиро таҳти унвони тозагӣ гарави саломатӣ эълон медоранд. дар озмун кӯдакону наврасони аз 6 то 18 сола имкони ширкат варзидан доранд. озмун дар 4 бахш: расми беҳтарин, мактуби беҳтарин, таманниёти беҳтарин, муроҷиати видеоӣ ё видеоролики беҳтарин сурат мегирад. ҳамаи корҳо тавассути почтаи электроние ки дар навор мебинед ва тавассути вайбер ё имо ба рақами 988 57 52 59 қабул карда мешаванд. дар ҳар як кори эҷодшуда чунин қайдҳо гузошта мешаванд: ному насаб, сину сол, мактаб, ноҳия шаҳр, рақами телефон ё почтаи электронӣ. ғолибонро тӯҳфаҳои арзанда интизор аст. муҳлати пешниҳоди мавод ба узмун аз 25 июн то 15 июл. маълумоти иловагиро метавонед бо телефонҳои 2279278 2219524 дастрас кунед. фурсати муносибро барои пешниҳоди маҳорат аз даст надиҳед.